ассалому алейкум дӯстони азиз, имрӯз чӣ хеле мебинен 16 июл курси имрӯзаи мо дар банкҳои Тоҷикистон. Бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 121 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 121 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 121 сомон, Ҳумо 1000 рубл 121 сомон, Спитамин банк 1000 рубл 121 сомон. Бародарои азиз, лайк, подписатсияро фаромӯш намекунед ва дар бонки аввалин бонки молиявии хурд бошад 1000 рубл 119 сомон, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 119 сомон, Газкоммерцбанк 1000 рубл 117 сомон, Коммерцбанки Тоҷикистон 1000 рубл 120 сомон. лайк, подписатсия ҳатман мемонем. Худованд нигаҳбони ҳар як шумо боша ва ногуфта намонам бародарои азиз, дар комментария ҳатман фикри худтонро бинависен оиди курс ва раҳмати калон барои ҳар яки шумо ки дастгирӣ мекунед канали моро. Худованд нигаҳбони ҳар як шумо бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.